ҳар рӯз ҳар саҳар як имконияти наве ки шумо зиндагитонро тағйир кунед. Тиҷорат риск аст, лекин риски тиҷорат агар даиҷа боша, риск накардан бода болое. Ҳамин гапи ҳамон маълимае ки шумо агар бесу бизнес карда натонед, ба сум сар накунед. Шумо ҳама вақт фикр кунед ки 10% монда 100% даромад кунед. Агар нахонӣ, ту зор мешавӣ ки $100,000 бумонӣ, $10,000 фоида кунӣ. 5 бор фоида мекунӣ, ба як бор 100,000 месӯзӣ, ба бояд 15 бор дига фоида кунӣ ки суми хита просто восстановит кунӣ. Агар ки дар бораи шумо одамо гуфтеста бошанд, значит вы есть кто-то. Хушбахтии худро ай даст додум. Яъне хатотарин фикр ки мо мекунем, фикри ки ман хушбахтиам ай даст додум. Яъне ман агар ки вақтиш да мехондум, мешид, не ки уже дер шид. Киам хе фикр мекунам. медонед, то вақте ки шумо саҳар айхо хестестен, Аллоҳ олям умед дора ай шумо, ӯе ки шумо хушбахт мешед. як хело умеда гум мекунанд дар ҳолате ки зиндаан оли. умед гум меша дар ҳолате ки мо мемирем, дар ҳолате ки мо зинда нестем. барои ҳамин ҳар рӯз ҳар саҳар як имконияти наве ки шумо зиндагитонро тағйир кунед. дар трансформатсия якум фақат як гап буд. ба одамо мегуфтанд хай гап осонае. имрӯз мо дар инаиҷа беҳад бисёр кейсҳое дорем ки умедшона гум кардагӣ буданд, омадан ай сар напаймоҳира. бисёр хеле. То есть мо имрӯз ӯ чизое ки ман мегӯм, мо имрӯз факту далелу кейсҳоу шиносою, яъне шиносои хитонам бо кейсҳомон. бисёр одамое ки хондагианд шиносои хитонам нишон метиҳам шумода ва ё нақл мекунам. дальше тиҷорат риски калон аст. бале, тиҷорат риски калон аст, лекин дар тиҷорат риск менеҷмент аст. То есть идораи риск, касе ки дар ман мехона медона ки яке ай тарафҳои бақуввати ма риск менеҷментае. То есть чихе ба пули кам ё ки бе пул даромади калон кунӣ. То есть бисёриҳо чӣ кор мекунанд? $100,000 влажид мекунанд ва мегӯянд ами ақаллан 10,000 фоида биёра басай. Аммо чӣ кор мекунем? Яъне яке ай беҳтарин устодои риск менеҷмент дар Берлин мара дарс медод. барои ҳамин сари ман хеле кор мекунам. Яъне маълиме ки мора дарс медод дар Берлин, дарси риск менеҷмента, бигем шояд яке ай беҳтарин маълимои риск менеҷменти Германия боша шояд. ва ҳамин фразае ки ман имрӯз бисёриёра мегӯм, ин гапи ман нестай, ин гапи ҳамун маълимае. ҳамун маълиме ки чанд ба гапи худаш ки чанд миллиардера дарс додагиае. То есть чанд одамеро дарс додагиае ки оянда миллиардер шидагиае, миллионер шидагиае. фаҳмидед? ҳамин гапи ҳамун маълимае ки шумо агар бесу бизнес карда натонед, ба сум сар накунед. баъд бо гапи хелее ки ҳеҷ вақт фикр накунед ки 100% монда 10% даромад кунед. шумо ҳама вақт фикр кунед ки 10% монда 100% даромад кунед. имрӯз аксарияти кейсҳои мое ки 50, 100, 70, 60 ҳазор сомон моҳона фоида кардестанд, ай чанд сум сар кардагиам? 200, 300 сум, ё ки ай 0, ё ки ай 100, ё ки ай 200, ай 400, 500 сум. То есть риск менеҷмент, агар нахонӣ, ту зор мешавӣ ки $100,000 бумонӣ, $10,000 фоида кунӣ. 5 бор фоида мекунӣ, ба як бор 100,000 месӯзӣ, ба бояд 15 бор дига фоида кунӣ ки суми хита просто восстановит кунӣ. барои ҳамин риск аст, вале риска идора карда меша, риск менеҷмент астай ва камбағал будан, риски ки шумо камбағал монед болотарае, чем риски ки шумо муваффақ шавед. То есть риск накардан ай ҳама риски калонае. тиҷорат риск аст, лекин риски тиҷорат агар даиҷа боша, риск накардан бода болое. пули калон ба меҳнати дастии қин ба даст меояд. То есть мо бояд фақат чӣ кор кунем? меҳнат камаш меша. меҳнат ка ҳаракат камаш меша. агар пули калон ба меҳнати дастии қин ба даст меомад, имрӯз одамое ки дар шахта кор мекарданд, бойтарин одамои рӯи дунё мешиданд. хе аст? ё ки одамое ки мисол дар меҳнати дастӣ мекунанд,
имрӯз ин одамо чӣ мешинанд? Бойтарин одамои рӯи дунё мешинанд. барои муваффақ шудан ба хориҷа рафтан лозим, яъне эътиқоди бар дурӯғ. бо мегӯм ки имрӯз имконияте ки дар тоҷикистон аст бисёртар чем дар Россия, чем дар Европа, чем дар Англия чем дар Америка. просто мо намебинем, ин имконията намебинем. барои чӣ? барое ки мо бисёри чизора ба чашми мардум нигоҳ мекунем. мардум чизе мега, мо ҳамура ачкии мардума мепӯшонем, ачкии фикри мардумӣ дорем мо. то есть мо чашмомон дар як ачкии дорем ки ура мо худмо ба чашми худо намебинем. мардум чизе мега, дар ҳамо ачки ҷо шидагӣ, через ҳамо ачки мо зиндагиро мебинем. ман ягон имконият барои хушбахт шудан надорам. агар шумо ҳамҷо иштирок кардаста бошед, яке аз беҳтарин имкониятҳои ки дар зиндагии шумо да омадагӣ мумкин ҳамин боша. агар нашава, одамо чӣ меган? одамо меган даже ки агар шава, ин аймо шид, одамо гуфтестанд. агар намешид, бо мегуфтанд. ман вақте ки сар накарда будам, одамо мегуфтанд намеша. а вақте ки шид, всё равно гуфтестанд. одамо ҳеҷ вақт гуфтана бас намекунанд. агар ки дар бораи шумо одамо гуфтеста бошанд, значит вы есть кто-то. значит ты касе ҳасти. раз ки дар бораи ту гап задестанд, значит ты кто-то есть.